НЛО дар камера афтод. ҷине ки варатари холиро аз гол шудан наҷот дод. Ва агар дӯстон шумо дар таги ролик кнопкаи подписатсияро дидед, хаёл накунед ки ин ҳам ҷин аст. ҳатман дар канали мо подписатсия кунед. Ва видеоролики имрӯза дӯстон видеоролики ғайриоддӣ аст. Хубаш тамошо мекунем ва баъдан фикру ақидаҳои худро ҳатман дар комментария менависем. Мо бошад сар мекунем, рафтем. дӯстон, ман хостам ки ин видеороликро якчанд рӯз пеш баварам, аммо ман то имрӯз барои шумо маълумот ҷамъ кардам оиди ин видео ва имрӯз ин видеоро пешкаши шумо кардам. Дар байни майдон футболбозон мушоҳида карданд ки тӯб дар ҳаво без задани ягон удар самти худашро дигар кард. дар 41 минути бозӣ головойро партофтанд ва ин тӯб дар ҳаво самти худро бе ягон чиз алиш кард, гӯё ки ӯ дар ҳаво ба ягон монеае дучор шуда бошад. ва ин видеоро сразу дар тамоми сайтҳои интернетӣ паҳн карданд ва баъзе аз онҳо мегӯянд ки ин тӯбро дар осмон траекторияшро шамол иваз кард ва баъзеашон мегӯянд ки ин дар ҳақиқат ҳам ҷин буд. лекин дар ин бора ягон кас аниқашро намедонад ки дар ҳақиқатан ҳам чӣ гап шуда буд. тақрибан 4 сол пеш самолети футболбозон ба авария дучор мешавад ки дар ин авария танҳо 3 нафар зинда мемонанду халос. ва дар ин бора маълумоти пурраро дар ҳамин ролик мебинед. Хубаш то охир тамошо кунед. моҳи октябри соли 2003 порто против ПСЖ бозӣ кард ва дар 37-ум дақиқаи ин бозӣ Хамес Родригес голеро мезанад ва бо ҳамдостони худаш инро дар назди мухлисон ҷашн мегиранд. аммо бинед дӯстон ки дар ин камера чӣ афтод. дар бари ин кӯдак як ҷине аст ба мисли духтар. бисёре аз мардум мегӯянд ки ин духтар гӯё дар вақти зинда буданаш мухлиси порто будааст ва ин духтар дар вақти зинда буданаш дар ҳамаи бозиҳои порто иштирок мекард ва баъд аз мурданаш ҳам ба ин ҷо барои тамошо кардан меомад. аммо бародарон мухлисои англис мегӯянд ки ин ягон ҷинпӣ нест. ин танҳо як кампири сиёҳе ки аз ҷош хеста натавонист ва дар камера ҳамин гуна афтод. ва албатта дӯстон, ин хандовар аст. финални кубкаи Германия дар соли 2014 Бавария Боруссияро бо шоти 2-0 бирид. аммо дӯстон, видеоролики мо дар ин бора нест. дар вақти бозӣ тӯб дар пои як бозингар буд. аммо дар қафои ин футболбоз дар камера як ҷине афтод ки ин ҷин дар байни полия медавид. ман намедонам дӯстон ин чӣ буда, лекин дар 64-ум дақиқаи бозӣ судя голи чистара қабул накард ва бисёре аз мардум мегӯянд ки ин кори ҳамин ҷин буд. ба гуфти шумо дӯстон чӣ? ин кори ҳамин ҷин буд ё ин ки ягон чизи дигар? фикрҳои худро ҳатман оиди ин дар комментария нависед. соли 2017 дар матчи Боливия мо ҳама шоҳид будем ки як мард бо либосҳои сиёҳ ба байни мардум бо суръати бениҳоят баланд давид. лекин дӯстон, яхе аз онҳо мегӯянд ки ин одам аст. лекин дӯстон, одам чӣ гуна метавонад бо ин қадар суръати тез давад ва боз ҳам ба байни мардум? лекин бисёре аз мардум мегӯянд ки ин полияро дар қабристони ҳамин деҳа сохта бошанд ва аз ҳамин сабаб ҳам дар камераи ин ҷо бисёри вақт ҷин меафтад. Уго Чавес ин президенти пешинаи Венесуэла буд ки ӯ дар вақти зинда буданаш ба мардуми худаш чӣ коре ки аз дасташ меомад мекард ва баъди мурданаш ҳам ин корашро давом медиҳад. дар чемпионати ҷаҳон Венесуэла против Колумбия бозӣ дошт. дар ин ҷо шот 1-0 буд ва қариб буд ки ин шот баробар мешуд. лекин дар ин вақт ин футболбоз голро мезанад, аммо дар дарвозаи холӣ тӯб намедарояд, гӯё ки ин дарвозаро ҷинҳо нигоҳ мекарда бошанд. чӣ ки мо дестем дӯстон, ин тӯб дар ягон ҷой намезанад. лекин бисёре аз онҳо мегӯянд ки гӯё ки ин тӯб дар каркаси варота зада бошад ва ба осмон парида бошад. лекин агар мо хуб нигоҳ кунем, ин тӯб дар каркас намезанад. дар асосаш гирем агар дӯстон, ин тӯб ба угли дарвоза мераваду ва баъдан ба осмон мехезад. ва боз одамҳо мегӯянд ки ин тӯбро гӯё ҳамон президенти мурдагӣ гардонда бошад. дар амрико боз як бозии дигаре гузашт ки дар бари боковой линия шахси бе либосе бо суръати бениҳоят баланд гузашта рафт ва дар байни майдон ӯ аз камера нопадид гардид ва баъдан
боз ӯ дар байни майдон дар камера афтод ва дар ҳамон ҷое ки нопадид шуда буд боз аз ҳамон ҷо пайдо мешавад ва ба ҷои аввалаи худаш бармегардад. Агар шумо дӯстон гӯед ки ин монтаж аст, не бародаро, барои он ки ин дар прямои эфир афтодааст. 20 октябри соли 2016 дар Арабистон бозие шуд ки дар ин бозӣ бо футболист Хаҷи Абдураҳмон як коре шуд ки инро ҳама дида дар шок афтоданд. гӯё ки ба сари ӯ касе мезанад, ӯ салтои қафо мезанад, аз ҷояш мехезад ва боз парида ба пушт мезанад. чизе ки мо дар ин видео дида истодаем дӯстон, гӯё ки ӯро аз гулӯяш кашед доста истодаасту ва ба қафо тела карда ӯро зада истодааст. ва дар ин ҷо бисёре аз мухлисон мегӯянд ки ин футболбоз дар ин вақт бо ягон ҷин мусобиқа карда истода бошад. лекин боз одамо мегӯянд ки ин на ҷин буд, на ягон чизи дигар. ин просто худаш ҳамин гуна касал дорад. не ки дӯстон чизе ки мо дида истодем дар ҳақиқат ӯро касе зада истодааст. ва баъд аз ин ҳодиса ӯ як рӯз дар беморхона хоб мекунаду ва баъдан боз ба командаи худаш бармегардад. ва вақте ки ӯ ба командаи худаш бармегардад, ӯро дар ин бора мепурсанд, аммо ӯ мегӯяд ки ман ягон чизро дар хотирам надорам. якумин маротиба НЛО-ро дар майдони футбол дар соли 1952 дидаанд. дар байни футбол мухлисон ҳушашонро ба майдон неву ба осмон гирифта бо чиликҳояшон нишон доданд ва ҳама ҳайрон мешавад ва футболистон ҳам бозиро мемонанду ҳама ба осмон менигаранд ва дар осмон гӯё ки НЛО буд. ва баъд аз чанде ин НЛО нопадид шуд ва бозингарон боз бозии худашонро идома доданд. олимони ин ҷо гуфта буданд ки ин НЛО дар ин ҳафта дар ин ҷо муддати бисёр аст ки худашро намоён мекунад ва боз нопадид мешавад. ва бо ҳамин видеоролики имрӯзаи мо ба анҷом расид дӯстон. Ба канал подписатсия карда зангочаро пахш намоед, то ки аз баромади видеои оянда мо бохабар бошед. хайр дӯстон, то видеои оянда дар паноҳи Аллоҳ.